салом мегӯям ба ҳамаи оне ки лаҳза моро тамошо доранд ва дар Прага имрӯз сербарф аст, вале умедворам ки дар ҳама боду ҳаво шумо моро ҳамроҳӣ хоҳед кард, зеро ҳама талошҳои мо барои шумо арзон аст то дар ҷараёни хабару гузоришҳо ва таҳволоти Тоҷикистону ҷаҳон бошед. Оё шумо медонед ки дар Тоҷикистон ширкате ки беш аз 2 сола маъруф буд ва бензин мефурӯхт, маҷбур аст ки ҳоло дороҳияшро бифурӯшад, зеро озодии раҳбари он садҳо миллион сомонӣ нарх дорад. ва дар Британия як собиқ ҷосуси русро пайдо карданд ки дар Русия муҷозот шудааст ва ӯ дирӯз дар яке аз харакҳои фурӯшгоҳӣ пайдо шудааст дар ҳолати вазнин. Чунинчаро ин мавзӯъро шумо дар барномаи имрӯз хоҳед дид. зебогӣ қурбонӣ мехоҳад, қурбоние ки мардони тоҷик онро намеписанданд ва мегӯянд зебогие ки бар ивази ҷарроҳии пластикӣ ба даст омадааст як нав носипосӣ ба худованд аст, вале занон далелҳои худро доранд, мегӯянд бо ин васила мехоҳанд мардони хонаводаро нигаҳ бидоранд. домод аз Бадахшон, ҳамсар фарз кардем аз Кулоб ва ё аз Ленинобод. оё издивоҷҳое ки бар асоси ишқу муҳаббат бунёд мешаванд, на бар асоси маҳал то куҷо метавонанд оянда дошта бошанд? Албатта ин мавзӯи баҳсбарангез аст ки мо ба ин дар барномаи имрӯзаи худамон нигоҳ меандозем. 3 сол бидуни Умарали Қувватов ва бо 6 фарзанд. ҳамсари Умарали Қувватов ҳозир шуд ки баъд аз даргузашти шавҳараш дар бораи зиндагии сахти ӯ бо фарзандонаш дар суҳбати муфассал бо Радиои Озодӣ суҳбат кунад. Чанд хабару гузориши муҳими дигар низ дорем ки бо ҳамаи ин ҳамагӣ баъд аз камтар аз 3 соати дигар шуморо дар пахши мустақими Озоди видео мунтазир ҳастем.